канали таълимии кӯдаконаи алифбо тақдим мекунад. Табари тиллоӣ. Лев Толстой. буд набуд, камбағале буд. боре табараш ба дарьё афтод. ин ягона асбобе буд, ки ӯро мехӯронд, зеро вай бо он аз ҷангал ҳезум ҷамъ мекарду дар бозор мефурӯхт ва зиндагиашро пеш мебурд. Камбағал нишасту гирист. ҷини дарёӣ гирьяи ӯро шуниду раҳмаш омад ва табари тиллоиеро аз дарьё берун оварду пурсид: ин табари туст? Не, ин табари ман нест, ҷавоб дод камбағал. ҷин табари дигареро берун овард, ки аз нуқра буд. Камбағал боз ҳам рад кард. ин навбат ҷин табари ҳақиқиро берун овард. ана ин табари ман аст, гуфт камбағал. ҷин ба ӯ ҳар се табарро тӯҳфа кард. Камбағал ба хона баргашту ба ҳамсояҳояш воқеаро нақл кард. як ҳамсояаш аз ҳарисӣ ба назди дарьё рафту табарашро қасдан ба об андохт. он гоҳ дар соҳил нишасту гирист. ҷини дарёӣ табари тиллоиро берун оварду пурсид: ин табари туст? мард аз хурсандӣ фарёд зад: аз ман аст, аз ман. ҷин на танҳо ба ӯ табари тиллоиро надод, балки табари худашро ҳам барнагардонд.